дуруд тамошобинони азиз, шоматон ба хайру пур аз шодӣ буд. Инак боз расидем ба дидори ҳам. Нашри муфассали барномаи имрӯзаро бо хабару гузоришҳои ҷадид пешкаши шумо мегардонам. Мутаваҷҷеҳ бошед ба хабарҳои имрӯзаи мо. Ширкати Исламед ба шумоён танҳо доруҳои табииро бо сифати баланд пешкаш мекунад. Эпимедиумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, зинда кардани оби мардонагӣ, хунук гирифтагӣ, рак кашидани пойҳо ва ҳафсалро баланд кардан, френд крем барои ҳамхобагиро бо ҳамсари худ то муддати 45 дақиқа дароз намудан, самёнбанд барои шахсоне ки иштиҳо надоранд, хароб ҳастанд, барои вазн гирифтан ва барои варзишгарон пешниҳод карда мешавад. Хелба ҳадиси пайғамбар аст ки ба 100 дард даво дорад. Барои санги намак ва хунукзадагии гурда, равғани мурча барои нест кардани мӯйҳои нолозима, сенол барои кирми рӯда, меъда ва паразитҳоро тоза кардан. Барои дастрас намудани доруҳо ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат намоед. тағйироти кадре. Эмомалираҳмон раисони навоҳии Хатлон, Суғд, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонро аз вазифа озод кард. Дар Тоҷикистон тағйироти кадре амалӣ шуд. Раисҷумҳур раисони навоҳии вилоятҳои Хатлон, вилояти Суғд ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшонро аз вазифа озод кард. Эмомалираҳмон кадрҳое ки ба вазифаҳои сатҳи роҳбарӣ дар шаҳру навоҳӣ ва дигар шохаҳои ҳокимияти давлатӣ таъин гардиданд, дар қасри миллат ба ҳузур пазируфт. Бинобар гузориши котиботи раисҷумҳур, раисони ноҳияҳои Фирдавсии шаҳри Душанбе, қабодиёни вилояти Хатлон, шуғнони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва масҷоҳи вилояти Суғд бо сабаби ба кори дигар гузаштанашон аз вазифа озод гардиданд. котибот мегӯяд, ба ин вазифаҳо ҷавонони кордону мутахассисони варзида таъин гардиданд. ҳамин тавр Мирзозода Низом бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз вазифаи муовини раиси кумитаи сохтмон ва меъмории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод ва ба вазифаи муовини раиси вилояти Хатлон таъин гардид. дар дастгоҳи марказӣ ва сохторҳои прокуратураи генералӣ дар шаҳру навоҳии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Хатлону Суғд ва шаҳри Душанбе низ тағйироти кадре сурат гирифт. сохтмони масҷиди ҷомеи Душанбе. Эмомалираҳмон комиссия ташкил кард. Эмомалираҳмон раисҷумҳури Тоҷикистон бо имзои қарори ҳукумат комиссияи махсуси давлатиро ташкил кардааст ки ба қабули масҷиди ҷомеи марказии шаҳри Душанбе машғул хоҳад шуд. комиссияи давлатӣ масҷиди ҷомеи марказии Душанберо ки сохтмонаш анҷом ёфтааст баҳогузорӣ карда ба ҳукумат хулосаашро пешниҳод хоҳад кард. бар асоси қарори ҳукумат ки раисҷумҳур 31 декабри соли 2019 имзо кардааст, комиссияи давлатиро ноиби сарвазир ва ёрдамчии раисҷумҳур дар умури рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа роҳбарӣ хоҳанд кард. қаблан гуфта мешуд, масҷиди бузурги Душанбе ки имконияти ғунҷонидани даҳҳо ҳазор намозгузорро дорад, дар арафаи 28-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. аммо дари масҷид то ҳол барои намозгузорон боз нашудааст ва ин таъхиркорӣ бархе сарусадо дар бораи камбудиҳо дар сохтмони масҷидро ба вуҷуд овард. манобеи расонаҳо дар мақомот сарусадо дар бораи камбудиҳо дар сохтмони масҷиди марказии ҷомеи Душанберо рад карда иттилоъ доданд. дар назар аст масҷид бо ҳузури амири давлати Қатар Шайх Тамин бин Ҳамад Олисонӣ мавриди истифода қарор дода шавад. Эмомалираҳмон амири Қатарро моҳи гузашта ба Тоҷикистон даъват карда буд. арзиши бунёди масҷид ҳудуди $100 миллион амрикоӣ арзёбӣ мешавад ки 70% онро давлати Қатар ҷудо кардааст. феълан дақиқ нест ки маросими ифтитоҳ кай сурат хоҳад гирифт. масҷиди бузурги ҷомеи шаҳри Душанбе дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда аз биною мавзеъҳои намозхонӣ, китобхона, осорхона, толорҳои маҷлисӣ ва қабули меҳмонон барои мулоқоту гуфтушунидҳо иборат мебошад. масоати зери бинои масҷид бошад 3 гектарро ташкил дода, санги асоси онро Эмомалираҳмон моҳи октябри соли 2009 дар рӯзҳои таҷлили 1310-солагии имоми Аъзам ва соли бузургдошти асосгузор ва пешвои мазҳаби ҳанафӣ гузошта буд. ба иттилои котиботи раисҷумҳур, масҷиди бузург бо назардошти унсурҳои бостонию муосири санъати меъмории мардуми тоҷик ва ҷаҳонӣ бунёд гардида, аз 4 манораи баландияш 75 метрӣ ва гумбази 47 метрӣ иборат хоҳад буд. хуб тамошобинони азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи имрӯза. то барномаҳои дигар шоду фирӯз бошед.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.